ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. барномаи иттилоотии вақтро бо муҳимтарин хабару гузоришҳо аз телевизиони душанбе манзуратон мегардонем. дар студия бо хабару гузоришҳои ин соат Сарвинози Нур. дар оғоз сархати хабарҳо. либоси миллӣ яке аз рукунҳои муҳими фарҳанги миллат маҳсуб мешавад. масъалаи фарҳанги либоспӯшии занону духтарон дар маркази таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат қарор дорад. вузарати корҳои созандагӣ дар доираи эълони соли вусъат додани корҳои ободонию созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносию худогоҳии миллӣ дар ноҳияи Шоҳмансур. фаъолияти бо низоми корхонаҳои партовкашонӣ дар шаҳр. дар ноҳияи Шоҳмансур 720 адад нуқтаҳои партовпартоӣ мавҷуд аст ки ҳамарӯза тоза карда мешаванд. либоси миллӣ ки ҷузъе аз фарҳанги миллист, симои зан модари тоҷикро бо иффату латофат ва зебоӣ ба ҷилва дода, муаррифгари фарҳанги миллӣ боқӣ мондааст. занону духтарон ҳамчун ҳифзкунанда ва интиқолдиҳандаи суннату анъана, фарҳанг ва забон дар пойдории арзишҳои миллӣ нақши муассир доранд. ин аст ки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ин масъала пайваста занонро посдорандаи расму оинҳои миллӣ арзёбӣ намуда, дар суханрониҳо ва паёмҳояшон ба ин масъала таваҷҷӯҳ зоҳир менамоянд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паём ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон 16 декабри соли 2025 бо эътимоди комил иброз намуданд ки занону духтарон дар масъалаи муқовимат ба бегонапарастию хурофот ва исрофкорию зиёдаравӣ дар сафи пеши ҷомеа қарор мегиранд. воқеан фарҳанг дар ҳар давру замон ҳастии миллат маҳсуб меёбад ки он маҷмӯи расму оин, либос, маърифат, донишу илм, адаб ва дигар унсурҳои фарҳангиро фарогир аст. хоса либоси миллӣ симои миллат, расму оин ва ифтихори миллиро таҷассум менамояд. либоси миллии тоҷикон аз унсурҳои гуногун аз қабили курта, ҷома, нимтана, рӯймол, сарандоз ва тоқӣ иборат аст ки ҳамаи ин хоси миллати фарҳангсолору кӯҳанбунёди тоҷик мебошад. тӯли таърих матоъҳои миллӣ аз ҷумла атласу адрас, беқасабу кимхо, шоҳиву алоча мавқеи худро нигоҳ дошта, бо нақшу нигори зебо оро ёфта аз ҳунармандиву завқи баланди занону модарони тоҷик шаҳодат медиҳад. президенти кишвар пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатии 16 декабри соли 2025 дар баробари таҳлили дигар соҳаҳо ба масъалаи фарҳангу расму оин ва нақши занону модарон таъкид намуданд ки занону бонувони мамлакат дар оянда низ барои тарбияи фарзандон дар роҳияи омӯхтани илму дониш ва касбу ҳунар, риояи қонунҳои миллӣ ва дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак, расму оинҳо ва суннату анъанаҳои мардуми бостонии тоҷик аз ҷумла сарфаю сариштакорӣ ва пӯшидани либоси миллӣ саъю кӯшиши бештар ба харҷ медиҳанд. воқеан миллати тоҷик дорои таърихи қадима ва фарҳанги тамаддунофар аст. дар ҷумҳурии тоҷикистон баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ масъалаҳои эҳёи анъанаҳои миллӣ яке аз самтҳои афзалиятноки сиёсати давлати ҳукумати кишвар гардида, бо таваҷҷӯҳи бевоситаи сарвари давлат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин масъала вусъату равнақи тоза бахшид. агар ба ибтидои ташаккули инсоният оид ба интихобу пӯшидани либос назар афканем, воқиф мегардад ки инсон барои пӯшидани тан аз ҳар гуна дарахтон ва пӯсти ҳайвонот истифода мекарданд, вале бо мурури замон ва тараққӣ ёфтани ҷамъият истифодаи ин фарҳанг ба шаклҳои гуногун ворид гардиданд ва фарҳанги либоспӯшӣ бо мурури замон оҳиста оҳиста тараққӣ ёфта маданияти ҷудогонаеро ба худ касб намуд. дар замони муосир бошад ҳар як халқу давлат мувофиқ ба шароити иқтисодӣ ва фарҳангӣ барои ҳамон ҷомеа ва миллати худ хос буда либоси махсуси худро интихоб менамояд. ва бояд зикр бидорам ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон хоса кумитаи корбозанон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба ин масъала диққати ҷиддӣ медиҳад. имрӯзҳо дар саросари ҷумҳурӣ барои боз ҳам тақвият бахшидани корҳои фаҳмондадиҳӣ ва боз ҳам беҳтар гардидани либоси миллии мо чорабиниҳои махсус баргузор карда мешаванд. либоси миллии мо ва хоса либоси хосаи мардуми тоҷик бояд ки намунаи ибрати ҳама гуна миллатҳо бошад. ҳифзи либоси миллӣ, тарбияи ҷавонон дар роҳияи худшиносӣ ва эҳтиром гузоштан ба арзишҳои миллӣ рисолати муҳими занону модарон арзёбӣ мешавад. ин масъаларо сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста таъкид менамоянд. бино ба таҳлилҳои коршиносон, пироҳани миллии занону духтарон танҳо масъалаи зоҳирӣ нест, балки оинаи таърих, ҷаҳонбинӣ ва ҳуввияти миллии ҳар миллат аст. дар фарҳанги тоҷикон либоси миллӣ аз насл ба насл чун рамзи покиву зебоӣ, ҳикмату ахлоқ интиқол ёфтааст. атласу адрас, чакан, пироҳани миллӣ ва рӯймолҳои суннатӣ танҳо
تنها متو نیست بلکه زبان فرهنگ است که از گذشته تا امروز به ما سخن میگوید ارزیابی می شود. امروز در شرایط جهانی شوی خطر وجود دارد که بر اثر تقلید به فرهنگ‌های بیگانه بعضی عنصرهای اصیلی به برنمودن لباس ملی تدریجاً از زندگی هر روزه دور شوند. زنان و دختران همچون نگهدارنده عنعنه‌های خانوادگی و فرهنگی در این روند نقش محوری دارند. انتخاب لباس مناسب، احترام به ارزش‌های ملی و اخلاقی نشانه خودشناسی و افتخار از فرهنگ ملی است. با مقصد سزاوار استقبال نمودن جشن‌های پرافتخار ملی نوروز بین‌المللی و 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در حدود خیابان و محله‌های ناحیه شاه منصور کارهای آبادانی جریان داشته. در دایره این تدبیرها کارهای تازگی، نرم نمودن بیخ درختان، آماده نمودن زمین‌های معین گردیده برای شنانیدن گازون و دیگر آرایشات در خیابان رودکی و کوچه میرزا ترسونزاده با مرام ادامه دارد. خیابان رودکی یکی از خیابان‌های در پایتخت میباشد که همیشه مهمانان داخلی و خارجی از این منطقه گذر نموده از زیبایی‌های این مکان دیدن میکنند. از این لحاظ این خیابان باید همیشه تازه و آزاده و گلگل شکوفان باشد. در گلگشت این خیابان کارمندان ریاست استفاده برای راه‌های ناحیه شاه منصور علاقه به نرم نمودن زمین مشغول کار بودند. مسئولین علاقه 90% منطقه وابسته گردیده را برای شنیدن میسازور تیار نمودند. باید گفت که سرعت کارهای آبادانی و سازندگی و نتیجه آن را در کوچه و خیابان و گلگشت و چمنستان‌های پایتخت میتوان همروزه مشاهده نمود. زیرا سیمای پایتخت تدریجاً تغییر یافته، پایتخت به یکی از شهرهای آزاده و شکوفان تبدیل یافته است. با پیگیری از تصمیم‌های آبادکاری و سازندگی رهبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه برای سرسبزی و زیبایی کوچه و خیابان‌ها، کارمندان ساختارهای کمونالی ناحیه‌های پایتخت تدبیرهای مساعدت کننده را عملی نمودند. همزمان کارمندان علاقه پیازک گلی لاله را در مکان‌های علاهیده با یک آرایشات زیبا شنیدند، زیرا این گل زیبا باید تا ماه اپریل پورا نشأ و نما نموده برای آزمون جمهوری سیر گل لاله آماده باشد. در منطقه دیگر این خیابان متخصصان به عوض‌نمایی درختان مشغول کار بودند. در این روز مسئولین درختان سیرین هندی را با درختان مگنولیا عوض نموده به این مکان تراوت دیگری را ضم نمودند. در این روز کارمندان این نهاد در کوچه میرزا ترسونزاده نیز با نرم نمودن زمین و بیخ درختان، برطرف نمودن پرتوهای اطرافی راه و آرا دادن بعضی منطقه‌های این کوچه با سفالک‌های رنگه مشغول بودند. کوچه میرزا ترسونزاده با شنیدن درختان زیبا و آرایشی به یک موضع سیر و گشت مهمانان و ساکنان پایتخت تبدیل شده است. باید گفت که مقصد از برگزاری کارهای آبادانی، وسعت بخشیدن به کارهای بنیادکاری، بهتر نمودن محیط زیست، تامین تازگی و فراهم آوردن شرایط مساعد زندگی برای ساکنان و مهمانان پایتخت عزیزمان شهر دوشنبه عملی گردیده ایستادند. اینچنین در دیگر مکان‌های حدود ناحیه نیز چنین کارهای آبادانی با مرام ادامه دارد. با مقصد سری وقت برآوردن پرتوهای سخت معیشی از حدود شهر دوشنبه در ناحیه‌های پایتخت مؤسسه‌های مخصوصی پرتوکشانی عمل می‌نمایند که فعالیت اساسی آنها برای تامین تازگی شهر و انتقال پرتوها از حدود شهر روانه شده است. با پیگیری همین موضوع از ناحیه شاه منصور پایتخت همکارانمان گزارش آماده کردند. شهر دوشنبه دوام سالهای اخیر در همه بخش و سمت‌ها رشد نموده است. از این رو باید ساختارهای کمونالی و ساکنان فعالیت نظررس را به راه مانده برای تازگی محیط زیست آن سهم گذارند. در این سمت یکی از مسائل مهم برآورش سریوقتی پرتوهای سخت معیشی است که آن هم طلبات و مخصوصیت خود را دارد. این روند مسئولیت دو جانبه را تقاضا می‌نماید. در سال سپری گردیده باید قید کرد که تشکیلات کارخانه واحد دولتی نقلات مخصوص پرتوهای سخت معیشی از حساب مبلغ‌های بودجتی قرض نالوگ قرضدار نیست، آنها پرداخته شدند، انداز پرداخته شدند و اینچنین قید کردن ضرور است که از پرتوگاه شهری پرتوگاه ناحیه قرضدار بود و در ماه دکمبر سال 2025 تمام قرض‌های پرتوگاه شهری گذرانده شدند و امروز با حساب صفر شروع شده است. البته را کوشش میکنیم که کار را باز از این خوبتر برای مانیم، چون که در پیش جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان قرار دارد و ما هم یکی از جزئی ترکیبی مقامات شهر و ناحیه محسوب شده کار فعالیت نماییم. هم ساکنان و هم کارخانه‌های ساحوی باید طلبات موجوده را رعایت نمایند که متاسفانه در برخی موارد آن صرف نظر کرده می شود. برای مثال باید ساکنان شامگاهان پرتوهای خود را به نقطه‌های موقتی پرتو جمع‌کنی گذارند و ساختارهای داخلدار باشد شبانه آن را به پرتوگاه شهری انتقال دهند. همین مقررات عادی نه همیشه رعایت می شود.
вале масъулин мегӯянд ки дар доираи имконият мо талош дорем ки сари вақт партовҳоро интиқол диҳем. айни замон аз 17 адад автомашинаҳои махсускарданашуда 16 адади онҳо дар сафи омодагӣ қарор дошта ҳар рӯза партовгоҳро аз майдончаҳои партовпартоӣ ба партовгоҳи шаҳрӣ интиқол медиҳанд. Дар як шабонарӯз тақрибан аз 30 то 32 рейс ё ба ҳисоби тонна гардонем 264 разда 5 тоннаро дар бар мегирад. земи суҳбат масъулини корхонаи воҳиди давлатии нақлиёти махсуси партовҳои сахти маишии ноҳияи Шоҳмансур афзуданд ки дар бархе маврид сокинон низ бо риоя накардани қоидаву тартиби барориши партовҳо ба кори ин корхона монеа пеш меорад. гузоштани мошинҳои шахсии сокинон дар назди шахтаҳои партовпартоӣ ва нуқтаҳои муваққатии партовҷамъкунӣ дар шаҳраку маҳаллаҳо аз ҷумлаи чунин мушкилот будааст ки ҳар сокини пойтахт бояд онро дарк намояд ва боиси чунин монеагузорӣ нагардад, зеро дар пойтахт маҷмӯи умумии рафтору кирдорест ки онро маърифати шаҳрнишинӣ мегӯянд ва бо риояи он набояд ба чунин камбудӣ мо роҳ диҳем, зеро барои воситаҳои нақлиёт нуқтаҳои махсус асту аз онҳо бояд сокинон истифода намоянд, на балки дар назди иншооти коммуналӣ хоса нуқтаҳои партовпартоӣ. партовҳо тибқи реҷаи ки дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе аз соли 2014 муайян шудааст, бояд аз соати 17 то соати 23 бароварда шаванд. вале мутаассифона ин реҷа дар баъзе ҷойҳо ба инобат гирифта намешавад ва дар вақти муайян шуда партовҳо кашонда намешаванд. муроҷиат мекунем ки шаҳравандони муҳтарам роҳе ки ба партовгоҳ нуқтаи партовгоҳ меравад ҳатман бояд холӣ бошад, чунки партовгоҳ бояд дар вақти муайян шуда аз ҳудуди муайянгардида бароварда ба партовгоҳи шаҳрӣ интиқол дода шаванд. дар ҳудуди ноҳияи Шоҳмансур 325 адад нуқтаҳои муваққатии партовпартоӣ ва 720 адад қутиҳои партовпартоӣ мавҷуд аст ки ҳамарӯза 17 адад техникаҳои махсуси коммуналӣ барои кашондани партовҳо сафарбар мегарданд. соли равон бо ташаббуси агентии ҳифзи мероси тарихию фарҳангӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон озмуни ҷумҳуриявии ганҷинаи тарих ва фарҳанги тоҷикон баргузор мешавад. озмун дар байни донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбии мамлакат гузаронида шуда, он бо мақсади тарғиби тариху фарҳанги миллӣ дар ҷомеа, хусусан дар байни наврасон ва ҷавонон, тақвияти ҳисси худогоҳӣ ва худшиносии миллӣ, эҳёи ҳофизаи тарихӣ ва ба ин роҳ шинохти беҳтари нақши миллати кӯҳанбунёду фарҳангсолори тоҷик дар рушди тамаддуни инсоният баргузор мегардад. тибқи иттилоъ озмун дар робита ба дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба хотири ҳифзи тариху фарҳанги миллӣ доир мегардад. ёдовар мешавем ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни пешниҳоди паём ба маҷлиси олӣ иброз намуданд ки мероси тарихию фарҳангӣ шиносномаи миллати кӯҳанбунёди тоҷик мебошад. аз ин хотир сарвари давлат изҳор доштанд ки мо бояд барои ҳифзи арзишҳои моддию ғайримоддии миллати худ муаррифии шоистаи онҳоро дар арсаи байналмилалӣ ҳадафмандона идома диҳем. бо мақсади ҷалби кӯдакону наврасон ба машғулиятҳои гуногуни тарбиявӣ ва зеҳнӣ бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва дигар ташаббускорон маҳфилҳои гуногун доир карда мешавад. зимнан дар шаҳри Душанбе бо ташаббуси бахши хусусӣ маҳфили зебои кӯдакона таҳти унвони афсонаи орзуҳо доир шуд. дар шаҳри Душанбе бо мақсади хушухотирмон гузарондани таътили зимистонаи хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёна маҳфили зебои кӯдакона аз зери унвони афсонаи орзуҳо доир гардид. ин чорабинии фарҳангӣ ки дар бинои наву замонавии муассисаи давлатии телевизиони Душанбе доир гашт ба дунёи афсона ва хаёлоти кӯдакон ранги тоза бахшид. фазои барнома воқеан афсонавӣ буда иштирокчиёнро лаҳзаҳои пур аз шодӣ ва хотирмон фаро гирифт. дар ҷараёни чорабинӣ кӯдакон бо қаҳрамонони дӯстдоштаи филмҳои тасвирӣ вохӯрда дар бозиҳои шавқовару озмунҳои ҷолиб фаъолона иштирок намуданд. барои ҳар як кӯдак тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардида, инчунин макони махсус зебо барои аксбардорӣ ва мизи идонаи шириниҳо муҳайё карда шуд. ёдовар мешавем ки сарпарасти кулли ин чорабинии кӯдакона Нӯрӯз аз Наврӯз Усмонов буд ва ҳамчунин як қатор шарикон аз ҷумла толори ҷавоҳироти Тоҷик Кристалл, ширкати қаннодии Шоколате, толори мебели Краун Сити ва атърҳои Форгарден ин лоиҳаро дастгирӣ намуданд ва ба маҳфили зебои кӯдакона
табдил гаштани ин чорабинӣ саҳм гузоштанд. барномаи афсонаи орзуҳо бо рӯҳияи гарм, фазои дӯстона ва таваҷҷӯҳи махсус ба завқу эҳтиёҷи кӯдакон баргузор гардида барои иштирокчиён як рӯзи пур аз шодӣ ва таассуроти нек фароҳам овард. тамошобинони азиз, саҳифаи варзишии барнома аст манзуратон. 12 январ дар меҳмонхонаи Ромӣ соати 14 маросими қуръакашии марҳилаи муқаддамотии Еврол ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон 2026 баргузор мешавад. 15-мин мусобиқаи ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон дар ду марҳила сурат мегирад: муқаддамотӣ ва ниҳоӣ. дар марҳилаи муқаддамотӣ дастаҳо ба се минтақа тақсим мешаванд: Душанбе, Суғд ва Хатлон. дар соли 2026 як қатор дастаҳои миллии Тоҷикистон дар мусобиқаҳои Конфедератсияи футболи Осиё ва Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ иштирок хоҳанд кард. Хусусан мунтахабҳои футзал ва футболи то 17-солаи кишвар дар марҳилаҳои ниҳоии ҷоми Осиё 2026 баромад менамоянд. Илова бар ин, тими миллии Тоҷикистон 31 март дар доираи марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2027 барои дарёфти роҳхати қисми ниҳоӣ бо якачини Филиппин бозии хеле муҳим анҷом медиҳанд. сайри ҷаҳонии ҷудо дар соли 2026 бо мусобиқаи Гранд-слами Париж оғоз гардида 7-8 феврал ба нақша гирифта шудааст. Дар мусобиқа беш аз 300 варзишгар аз 51 давлат ширкат хоҳанд кард. Федератсияи ҷудои Тоҷикистон барои иштирок дар мусобиқа 6 паҳлавони кишварро номнавис кардааст: Меҳрзод Суфиев, Эмомалӣ Нуралӣ, Муҳиддин Асадуллоев, Абубакр Шеров, Муҳаммадҷон Абдуҷалилзода ва Абубакри Акобир дар ин мусобиқа мубориза мебаранд. бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии вақт ба анҷом мерасад. барномаҳои дигари телевизиони Душанбе идома доранд. хайр, пирӯзу саодатманд бимонед.